салом бинандагони гиромӣ, имрӯз душанбе 26 январ аст. ба шумо ҳафтаи пурборе таманно мекунем. барномаи хабарию таҳлили ахбори озодӣ шуморо барои ошноӣ бо муҳимтарин хабару ҳодисаҳо дар тоҷикистон ва ҷаҳон даъват мекунад. нахуст бо мавзӯъҳои асосии нашр шинос шавед. мақомоти вазорати фарҳанги тоҷикистон ба таври ғайримустақим эътироф карданд, ки барои ба қайдгирии нашрия ё як расона иҷозати ғайрирасмии мақомоти амниятӣ зарур аст. демократия ҳам ҳадду ҳудуд дорад, озодии баён низ ҳадду ҳудуд дорад. барфи зиёду сардиҳо дар нуқтаҳои мухталифи ҷаҳон аз ҷумла тоҷикистон ҳаёти бисёр сокинонро бо мушкил рӯбарӯ кард. дар афғонистони ҳамсоя хабарҳо аз талафоти ҷонии даҳҳо нафар мерасанд. бар асари борону барфи зиёд 61 ҳамватани мо ба ҳалокат расиданд, 110 нафар ҷароҳат бардоштанд. ҳукумати чин аз он ки мегӯяд таваллуд кам шудааст нигарон аст. сокинон мегӯянд бо сиёсати яккафарзандӣ ҳам на ҳама тавони таъмини як кӯдакро доранд. писари ман ҳоло мегӯяд ки шароити доштани як дӯстдухтарро ҳам надорад. дар бораи издивоҷ ва доштани фарзанд ҷойи фикр нест. мақомоти вазорати фарҳанги тоҷикистон ки имрӯз мавсими нишастҳои хабарии идораҳои давлатиро шурӯъ карданд, ба таври ғайримустақим эътироф карданд, ки барои ба қайдгирии нашрия ё як расонае дар кишвар иҷозати ғайрирасмии мақомоти амниятӣ зарур аст. ин ҳамон мушкилест ки монеи таъсис ва ё дароз кардани иҷозатномаи кори расонаҳои мустақил дар солҳои охирӣ дар тоҷикистон шудааст. дар ҳоле ки чунин як талаботе дар қонун навишта нашудааст, он дар амал вуҷуд дорад ва монеи ташаббусҳои журналистони зиёде шудааст, ки мехоҳанд ба мардуми тоҷикистон хабарҳои наву тоза пешкаш кунанд. суҳбатҳое ки имрӯз дар душанбе ҷараён гирифт, ҳамкорам Иршод Сулаймонӣ хулоса мекунад. ҳарчанд кам шудани теъдоди расонаҳои мустақил нисбат ба расонаҳои давлатӣ дар тоҷикистонро раҳбарии вазорати фарҳанг мояи нигаронӣ намедонад ва онро бештар ба омилҳои иқтисодӣ ва тоб навардан дар бозор рабт медиҳад, дар як соли ахир дасти кам чанд нашрия бо далели дубора номнавис нашудан аз нашр боз монданд ва чанде ҳам натавонистанд тоза сабти ном шаванд. қатъ шудани фаъолияти баъзе аз рӯзномаҳо, масалан ахиран ҳафтаномаи Тараш, Самар ва рӯзномаи дигари кӯдакона ки дар тобиати маркази тадқиқоти журналистӣ фаъолият мекарданд. вақте мушкили дар маркази тадқиқоти журналистӣ ки ба дигар ниҳод вобаста буд рӯбарӯ шуд ва бо ҳалномаи судёӣ ҳолаташ қатъ карда шуд маркази тадқиқоти журналистӣ ва он се ҳафтаномаи рӯзнома ки дар худоят буданд, онҳо низ ҳолаташон қатъ гардид. ҳамчунин рӯзномаҳое ки агар аз соли пешин дар назар дошта бошед, чанд соли қабл аз доираи меъёрҳои журналистӣ, аз доираи меъёрҳоу зарфиятҳои муаншиаи озодии баён агар берун баромада бошанд, ҳатман мо ҷавоб медиҳад, новобаста аз он ки ӯ мустақил аст ё ки давлатӣ аст. яъне демократия ҳам ҳадду ҳудуд дорад, озодии баён низ ҳадду ҳудуд дорад. вазири фарҳанги тоҷикистон гуфт ки вазорат танҳо расонаҳоро ба ҳисоб мегирад ва қатъ кардани фаъолияти онҳо ба дӯши ниҳодҳои дигар аст. 3 сол як маротиба ба ҳисоб гирифта мешавад. рақамҳое ки мо пешниҳод кардем маънои он надорад ки соли пешин кади муқоиса кардан надорад. аммо вазири фарҳанг аз шарҳи мушкили нашрияи пай ки гуфта мешуд натавонистааст шаҳодатномаи ба ҳисобгирӣ аз вазорати фарҳанг дарёфт кунад ва сардабираш ба шахси масъули ришва пешниҳод кардааст, ки дар натиҷа Аҳмади Иброҳим сардабири нашрия боздошт ва бо иловаи иттиҳомоти дигар барои 10 сол зиндонӣ шуд, худдорӣ кард. аммо дар нишаст раҳбарии вазорати фарҳанг далели дурудароз тӯл кашидани сабти номи нашрияи навтаъсиси Фараҳро ба он рабт доданд, ки натавонистааст маълумотномаҳои лозимро пешниҳод кунад. аз ҳамон ниҳодҳое ки маълумотнома бояд дастрас шавад ба вазорати фарҳанг ва дар асоси маълумотноmaҳои пурра гардидани он маълумотномаҳо ягон монеа нест. мо шаҳодатномаи ба ҳисобгириро пешниҳод мекунем ҳолаташро бимагад. аммо муовини вазир ва вазири фарҳанг ошкорон нагуфтанд ки ин маълумотномаҳо бояд аз кадом ниҳодҳо дастрас шаванд. ин шарт нест он баркард. саолтома ҷавоб додам. тартибе ба ҳисобгирӣ аст. дар асоси тартибе ба ҳисобгирӣ баъзе аз намунаи ҳуҷҷатҳо манзур шуданашон дар кор дар ҳолати пурра ҳамин хобаёи тартиб талаботи тартиб ба авай шудан албатта ба қайд гирифта мешавад.
اما کارشناسان ساحه رسانه‌ها در برابر متشنج ارزیابی کردن فضا برای فعالیت و رشد رسانه‌های مستقل همچنین طلب معلوماتنامه از نهادهای امنیتی را غیر قانونی عنوان می‌کنند. طلب کردن معلوماتنامه از کمیته دولتی امنیت ملی، کسی شکل این معلوماتنامه را ندیده است و ولی هنگامی با قید گرفتن این شهادتنامه را، این معلوماتنامه را طلب میکنند. قانون چه پیش بینی می‌کند؟ متاسفانه در قانون همین چیز وجود ندارد، لیکن در زیرسنت حقوقی که برای به حساب گرفتن و به قید گرفتن رسانه ها از جانب وزارت آماده کرده شده این چیز وجود دارد. یعنی همین طلبات اصلا طلبات غیر قانونی است. سالهای اخیر تعداد رسانه‌های مستقل در تاجیکستان به شدت کم شده است. طبق آمار اخیری وزارت فرهنگ فعلا در تاجیکستان 61 روزنامه مستقل چاپ می شود که در قیاس به یک سال پیش 7 عدد کمتر است. نشریه‌های دولتی 131 عدد حساب شده است. با اطلاع رسمی در کشور از 184 مجله 151 تای آن دولتی اند. در رده‌بندی سازمان‌های جهانی یک عامل اصلی کاهش رسانه‌ها در تاجیکستان سرکوب آزادی بیان روزنامه‌نگاران و رسانه‌ها در چند سال اخیر بوده است، اما در نشست وزارت فرهنگ به این نکته اشاره نشد. سلام، اگر خط و خبر می‌خواهید ما داریم. نوید بامدادی، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان، گزارش‌ها و تحلیل‌ها. چی می‌گذرد و چرا؟ دانستن فهمیدن است. زمینه یا اپ ما را بگیرید. برفریزی شدید که هفته گذشته ساکنان تاجیکستان را غافلگیر کرده بود برابر با این در افغانستان همسایه هم بارید و برای ده‌ها خانواده مصیبت آورد. تا امروز خبری جان دادن ده‌ها تن و جراحت 110 کس دیگر گزارش می شود. برف زیاد تقریبا تمام راه‌های اساسی افغانستان را بسته و خطری فرآمدن ترمه وجود دارد. اینچنین در بسیار منطقه ها خطهای برق کنده شده است. موضوع را شهلای گلخوجه ادامه می دهد. ҳавои сарди зимистони имсола дар афғонистон дасти кам 61 нафарро ба ҳалокат расондааст. вилоятҳои марказӣ ва шимолии ин кишвар чанд рӯзи ахир зери тӯфон мондааст. як мақоми ҳукумати таҳти назорати толибон шумори ҳалокшудагонро эълон кард. بر اثر باران و برف زیاد 61 هموطن ما به هلاکت رسیدند. 110 نفر جراحت برداشتند. 458 خانه پوره یا قسما خراب شده است. ба гуфтаи мақомот бар асари тӯфон ва селфароӣ дар афғонистон баъди боронгариҳои зиёд дасти кам 9 кӯдак ҷон бохтанд. ниҳоди мубориза бо офатҳои табиӣ дар вилояти ҷанубӣ гуфтааст шамоли сахт ва боронҳои зиёд дар қандаҳор рӯзи чаҳоршанбе 6 кӯдакро ба ҳалокат ва ба чанд навоҳии ин кишвар хисороти зиёди молӣ расонд. ҳамчунин хонаҳо низ тахриб шуданд. рӯзи чаҳоршанбе дар як ҳодисаи дигар дар вилояти шарқии нуристон бар асари фаромадани сел дар деҳаи қурайш 3001 хонавода ба ҳалокат расида 2 тани дигар захмӣ гардиданд. рӯзи панҷшанбе ҳафтаи гузашта боридани барфи шадид сокинонро бо хатари бештар рӯбарӯ намуд. хабарнигори франс пресс мегӯяд дар вилояти марказии ғазнӣ дар давоми 24 соати гузашта тақрибан 80 сантиметр барф борида бозорҳо ва роҳҳоро бастааст. барфи ҷамъшуда боиси фаромадани тарма тахриби хонаҳо ва бастани роҳҳо шудааст. як чӯпон аз вилояти нуристон бо ирсоли видео ба радиоозодӣ гуфт ки чорвои худро бар асари тӯфон аз даст дод. دیروز وقتی از اینجا میگذشتم ناگهان طوفان سر شد. بوسها از نشوی به پایان پرتافت. 2 تا هنوز اینجا زیر برف ماندند. من 5 تا بوس را ذبح کردم. 5 تا دیگر را از زیر برف بیرون کشیدم. дар афғонистон чанд шоҳрои бузург баста шуда боиси дар инзиво қарор гирифтани рӯстаҳо гардидааст. ин дар ҳолест ки гӯшаҳои аз ин кишвар аз заминларзаҳои соли гузашта ҳанӯз барқарор нашудаанд. ин кишвар ки зуд обхезӣ ярч ва тӯфонҳои марговаро аз сар мегузаронад бахусус дар манотиқи дурдаст мардумро дар баробари шароити шадиди обу ҳаво осебпазир мегардонад. خدمات امنیتی دولتی ازبکستان گفت که خادمان این ساختار یک شهروند تاجیکستان را از اسارت رها کردند. دفتر مطبوعات این نهاد روز 26 ینور در یک برنامه تلویزیونی خبر داد که حادثه در شهر دهنوی ولایت سرخاندریای ازبکستان رخ داده است. به اطلاع رسمی یک ساکن 32 ساله شهر دهنو که داغ سودی هم داشته است
як сокини 32 сола шаҳри Душанберо гаравгон гирифта ӯро шиканҷаву азият кардааст. тафтиш маълум намуд ки сокини Деҳнав ба як шиноси дигараш сокини 37 солаи Душанбе дар ҳаҷми $11,000 қарз додааст. вақте ин пул сари вақт баргардонида нашуд, сокини Деҳнав як ҳамкори марди қарздоршудаи сокини Душанберо гаравгон гирифта гуфтааст ки танҳо баъди бозгардони қарз ӯро озод мекунад. вале азбаски қарз баргардонида нашуд, марди тоҷикистони дар асорат монда ба иттилои хадамоти амнияти давлатии Ӯзбекистон мавриди шиканҷаву латукуби зиёд қарор гирифт. шаҳрванди Ӯзбекистон ки дар содир кардани ин ҷиноят гумонбар мешавад ба ҳабс гирифта шудааст. ҷузъиёти дигари ин ҳодиса маълум нест, аз ҷумла ин ки ҳодисаи гаравгонгирӣ кай рӯй дода, марди тоҷикистонӣ чӣ муддат дар дасти сокини Сурхондарё дар асорат будааст. барномаро пай мегирем. дар ҷумҳурии мардуми Чин соли 2025 яъне порсол наздик ба 8 миллион тифл ба дунё омадааст ки як каме камтар аз тамоми аҳолии Тоҷикистон аст. ин камтарин омори таваллуд аз соли 1949 будааст. дар Чин тамоюли коҳиши таваллуд чанд сол аст идома дорад, дар ҳоле ки ҳамин ҳоло ҳам шумори аҳолии ин кишвар аз 1 миллиарду 400 миллион нафар бештар мебошад. сабаби кам шудани таваллуд дар Чин чӣ аст? ин пурсишро аҷонсии Reuters бо бархе занон дар Чин дар миён гузошт. гузоришро Момин Аҳмадӣ тақдим мекунад. фурӯшгоҳи либосҳои арӯсӣ дар шаҳри Ҳучу дар шарқи Чин. дар ин шаҳрак ки садҳо дукони фурӯши либосҳои арӯсӣ кор мекунад, соли гузашта пурмуштарӣ будааст. мақомоти Чин мегӯянд, соли 2025 нисбат ба соли 2024 издивоҷ 8% афзоиш ёфтааст. ин омор мақомоти Чинро ба афзоиши таваллуд дар ин кишвар умедвор кардааст ки ба ҳадди рекордӣ коҳиш ёфтааст. соли гузашта дар ин кишвар наздик ба 8 миллион тифл ба дунё омадааст ки дар беш аз 70 сол камтарин омор будааст. дар фурӯшгоҳи бузургтарини либосҳои арӯсӣ дар Чин ба мавзӯи издивоҷ ва таваллуд нигоҳи дигар доранд. агар ҳукумат барои издивоҷу таваллуд ба ҷавонон бештар кӯмак ва онҳоро ҳавасманд кунад, шояд майл бештар шавад. ҳоло ҷавонон дигар шудаанд. дар бораи издивоҷ фикрашон дигар шудааст. ҳукумат мехоҳад ҷавононро бештар ба издивоҷ ва ба таваллуди кӯдак ҳавасманд кунад. коршиносон мегӯянд, сабаби асосии коҳиши таваҷҷӯҳи ҷавонон ба издивоҷ дар Чин хароҷоти гарони нигоҳубини кӯдак ва таҳсил дониста мешавад. рости гап, дар кишвари мо духтарон каму писарон бештаранд. агар шумо шароит барои издивоҷ надошта бошед, агар ҳатто 2 нафарро маҷбури якҷо кунед ҳам зиндагии хуб нахоҳанд дошт. мисол, писари ман ҳоло мегӯяд ки шароити доштани як дӯстдухтарро ҳам надорад. дар бораи издивоҷ ва доштани фарзанд ҷойи фикр нест. дар Чин расм аст ки пеш аз издивоҷ волидони домод бояд барои писаронаш хона, мошин ва дар баъзе ҳолат пули калони қалин ё маҳр омода кунанд. Чин бо бештар аз 1 миллиарду 400 миллион аҳолӣ дуюмин кишвари сераҳолитарини дунё аст. то соли 2023 дар ҷои аввал буд, вале ҳоло Ҳинд аз Чин гузаштааст. коршиносон мегӯянд, агар таваллуд бо чунин суръат дар Чин давом кунад, аҳолии он сол то сол камтар хоҳад шуд. бинандагони арҷманд, барномаи ахбори озодӣ ба поён мерасад. хабару ҳодисаҳои муҳимро метавонед аз сомонаи радиои озодӣ ҳар вақте ки хостед пайгирӣ кунед. озодӣ.орг. инчунин саҳифаҳои радиои озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ Instagram, Telegram ва TikTok و Facebook ҳам барои шумо хабару видео ва аксҳои рӯзро аз ҳодисаҳо дар Тоҷикистон ва ҷаҳон пешкаш мекунад. агар шумо ҳам хабару маълумоти муҳиме доштед ва ё шоҳиди кадом рӯйдоде шудед, лутфан ба мо аксу видео ва паёми худро фиристед ва мо бо шумо дар тамос мешавем. сипос барои ҳамроҳиятон ва худо нигаҳбон.